ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бародари гиромӣ қадр, бисёр бародаро дар комментария мусоҳибат карда соҳем худи онҳо медонанд. Бисёр хоҳиш карданд ки ягон информатсия мухлисои акаи Нурулло Алиев бисёр хоҳиш карданд ки ягон информатсия шояд ба мо расонед. Бародари азиз, аз канали Элшон Абдуллоев ман силкаи канали вай одама силкаи ҳамун навора дар комментария мемонам. Дар омада худатон тамошо кунед. Нурулло Алиев бародари азизамон мақсад сабаби бой нашуданаша худашон мефаҳмонанд. Бародари азиз, хеле ки ман он навора тамошо кардам, бародари азизамон хеле ғамгин ҳастанд ки ҳамин хел мақсад шуд. Бародари азиз, вай бародарам намехостанд ки ин тавр шавад. Бародари азиз, дар оянда худо хоҳад пешравӣ барои Нурулло Алиев хоҳем. Акаи Нурулло ҳеҷ гоҳ ғамгин нашед. Бародари азиз, мо бо шумоем. Тоҷикистон ба пеш. Бародари азиз, силка дар поёни комментария мешавад. Дар омада обязательно тамошо кунед, барои ки бисёр мухлисои Нурулло Алиев ғамгин ҳастанд. Бародари азиз, силка дар поёни комментария. Боқӣ дар амони Алло бошед.